ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи Ангурӯ ва боғ. имрӯз 16 апрели соли 2024 мебошад ва ман қарор дорам дар ҳавлии худам дар назди дарахти шафтолу. Мана инхе мебинем шафтолуи ман мана аз гул фуромад. Мана бинед. Ин шафтолу бисёр бастагӣ, мана инашам, мана бинед, да инаш калон, инаш майдачаҳа. ин оянда надорад. ин оянда надорад. Мо инро меканем, мепартоем. дар бори чӣ гуфтанӣ? Мани шафтоли мара баргоашро бинед, ягонташ ҷинҷак назадагӣ. Ҳамаш ҳамин шуштагӣ борин тоза. Тозаи озода бинед. Мана бо ин шафтолчаакош. ин шафтолчаакҳо оли калонтар шаванд, ман бисёри ин шафтолуро канда мепартоем, барои ки шафтолу бисёр бастагӣ аст. Мана бинеда. Мана як шафтоли калон. Инҷаш як шафтоли хурдакак. Ин хурдакакам меканем. Манам халин канда мепартоем. Барои ки шафтолуи мо хушсифат шавад. Шафтолу манам инҷа якта. Ман наш сетага кардааст. ин бесифат мебиёд, сетагаша меканем. Хулоси гап, ман барои чӣ нишон доданӣ? Барои анам тозагии барг нишон доданӣ. Ман дар ёдатон бошад, як 3-4 рӯз пеш бо доруи хорус ино обработка кардам. Хорус. Ва баъд аз мана имрӯз ё пагоҳ доруи скор қатъи обработка мекунам. ё скор, ё фоликур. Мана бинеда. Мана ино канед. Мана майдачако канда партоед. Мана инҷа якта мондем, дамин авда, дута мондем, манаш сета. Ин аллакай зиёдтӣ аст. Баъд ино баъд дигар вақт нишон медиҳам ин чиқадараш кандан, чиқадараш монданашро. Ҳозир дар бораи ҳамин касалиаш ман ба шумо гап мезанам, ки ин тозагии навдаро бинед, одамо нишон додан ҷинҷак задагӣ, сурх шудагӣ ҳама касал барои он ки дору намезанедтон. дору намезанедтон, барои ҳавай ин касал мешавад. Ана ҳамдиёрони азиз, ин хел сари вақт агар дору занед, ин касал намешавад. яъне ки ман доруи хорус задам ва моспилан илова кардам. моспилан ба муқобили ҳашарот буд, хорус ба муқобили касали ҷинҷак. анакун хорус дигар кор намекунад, чунки гарм шуд, скор кор мекунад. мо инро акун скор мезанем. ягон ҳафта пас скор мезанам. ба ҳамин тамом ба як маротиба дига агар дамонбанд назанам дигар худаш медонаду Худои таоло. ана инаш дигар сорт аст. инаша бинед, лучак. ина бинед, лучак буданаш маълума. ман ин як бутта аз бих шафтоли лучак пайванд кардагӣ, якташ пашмак. мана пашмакашро нишон диҳам ба шумо. мана бинед. пашмак буданаш маълума. мана пашмакдор. ва мегузарем лучак. мана лучак. дидед? ин фантазия аст, шафтолуи фантазия аст. ва худо хоҳад ин пазат ман ба шумо нишон медиҳам. хулоси гап, ҳамиша рӯз салқин бошад, хорус занед то 25 градус гармӣ. баъд аз 25 градус гузашт, скор занед. ва инчунин ягон доруи муқобили ҳашарот илова кунед. ва боз ман ба шумо баъд аз 2 моҳ инро боз абреска мекунам. як қисмашро ба шумо абрескашро нишон медиҳам, ки чӣ хел мо абреска кунем, ки ҳамин шафтолуи мо ҷангал нашаваду барои соли оянда бо тайёр шуда истад, ки соли оянда бо ба мо мева метад. дониста монед, ҳар як абреска ки мекунем, мо бо назардошти соли оянда мекунем. нақша мегирем соли ояндаро, баъд абреска мекунем. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд натиҷаи обработкаи мо бо хорус. ягон касалӣ надорад, ҳашарот надорад. ана ҳамдиёрони азиз, шумо муғамбирӣ накунед, обработка кунед. шафтолу мегиред. дар паноҳи худо бошед.